тоҷикистон диёри мардумони соҳиби илм, мазраи файзбору ҳосилхез ва сарзамини пурфайзу бобаракат аст. ин ҷо ҳар гулу гиёҳ пуртароват ва шифоӣ, ҳар намуна маҳсулоти ғизоӣ фоидаовар ва ҳар қатра обаш ҷонбахш аст. дастурхони тоҷикӣ пурҳикмат асту пиромунаш макони лутфу меҳрубонӣ. лоиҳаи мазкур бо дастгирии барномаи озуқавории ҷаҳонии созмони милали муттаҳид дар тоҷикистон дар доираи стратегия оид ба тағйироти иҷтимоӣ ва рафтор амалӣ мегардад. дуруд бинандаи азиз, мо дар хуҷанд қарор дорем. лаззати хони диёр аст ва ин дафъа аз шаҳри хуҷанд ин барномаро бароятон пешниҳод мекунем. мардумони ин шаҳр мардумони дастурхондор буданд ва ҳамагӣ ғизоҳои бисёр хушмазза ва аз он ҷумла ғизоҳои миллиро бисёр хуб тайёр мекунанд. ҳамроҳи мо бошед ва бубинед ки мо ин навбат чӣ ғизое барои ҷисму рӯҳ манфиатоварро тайёр мекунем. бинандаи азиз, ҳамсӯҳбати мо ҳастанд имрӯз дар ошхона, дар меҳмонии мо ё мо дар меҳмонии онҳо дар шаҳри хуҷанд. Нигорахон Алимова, ва умедворам ки бо ин чеҳра шумо ошно ҳастед ва бо ҷиз бизнес шумо ошно ҳастед ва ба ин саҳифа шояд ки ҳазорҳо маротиба ворид шудаед ва чизе аз маҳсулидастони Нигорахон албатта медонед аз ёд ва чизе шояд тайёр карда бошед. биёед ба бинандаи мо гӯед ки имрӯз чӣ мепазем, чӣ дорем дар ин ҷо? Марамат. имрӯз ман мехостам ба шумо кадуя бо сабзавоту гӯшти мурғ фаршировать кунем. Хуб, кадуро. Каду. яъне ки мо мисли он ки сарпӯшӣ карда дарунаша дарунаша тоза карда. бале. ва кадуҳо ҳар хел ранг доранд. масалан зард аст, масалан хокистарранг аст, бо кадуҳои дигар аст. кадомаш беҳтар аст? беҳтар кадуи маҳаллии худомон. ҳамин каду. салакаду. Салакаду мегӯянд. салакаду. ин дар хуҷанд бисёр ширин мебурад. кадуи ҳаст ки оранжеве барои самбосаи мантунағз. ва ин фоидаовар ҳам ҳаст. ҳам фоидаовар на танҳо ба кӯдакон, балки ба одамои пирон. яъне мо бо ин каду, даруни ин кадуро аз маҳсулоти сабзавотӣ пур мекунем. Маромат, шумо метавонед омода кардан бигиред ва ман суҳбат мекунам. хуб, бубинед, вақте ки меҳмонон меоянд ба хуҷанд, масалан вақте ки кадом як сабти барномаи телевизионӣ аз Русия ҳам буд, онҳо кофта шуморо пайдо карданд ва шумо барои онҳо ғизо тайёр карданд. бале. чӣ шуморо ёфтанд? ба воситаи блог? не, ба воситаи ҳам блог, ҳам ҳукумат. ва гуфтанд ки чеҳраи хуҷандро нишон дед. ғизои хуҷандӣ. чеҳраи хуҷанд ки намояндаи хуҷанд. ин бисёр ба ман як се шуд гум. хурсанд шудед аз ин чиз? хурсанд шудам, аҷоиб шуд барои ман. ғайри интизор. буханам. хуб, бинандаи азиз, Нигорахон Алимова соҳиби ҷоизаи блогери сол низ ҳастанд. бинандаи азиз, ҳамин гуна табиати Тоҷикистон моло маҳсулоти намедонам ғизое дорад ки ҳатто донаҳояш ки шояд баъзеҳо назарашон намегирад манфиатовар ҳастанд. ва тавре ки Нигорахон мегӯяд, онҳоро бо асал омехта мекунед ва хушк мекунед ва ин барои кӯдакон манфиат дорад ва умедворам шумо фаҳмидед ки чӣ манфиат дорад. хуб, мо чанд намуди яъне ҳамун панирҳое ки шумо худатон тайёр мекунед, вале бинандаи мо ба фикрам ки таваҷҷӯҳ карданд ва бисёриҳо фикр карданд ки ин равғани дунба аст, равғани гӯсфанд аст. ҳама хел фикр карданд. лекин ин тавр нест, не? ин як намуди сыр халуме. аз тарафои Кипр омадагӣ. панири халуми. ина тайёр карданаш сал базбинтар, лекин ина мезирбонӣ як намуди салат нишон медиҳад. мо баъдтар албатта як хӯриш тайёр мекунем. хуб, биёед дар мавриди иштирок шумо дар озмунҳо дар дохил ва беруни кишвар гӯем. мо гуфтем ки соли 2023 шумо беҳтарин фудблогер будед дар Тоҷикистон аз рӯи версияи Ассоатсияи блогерони Тоҷикистон. ва боз дар кадом озмунҳо иштирок кардед? хатбонуи софт вилояти софт якум ҷо гирифтем. ҷои якума гирифтем. бале. баъд дар Душанбе ҷои дуюм ин вилояти сохт. ман дар он ҷо ҳам иштирок кардем. самбуси танӯри алафин тайёр карда будем дар боғи ботаникӣ. дар боғи Иран. бисёр ваи калон шудагӣ буд. мероприятие калон шуд. мо дар он ҷо
самбуси алфин тайёр кардем. худатон барои чи ягон ошхона намеред? Ман ошпазҳое ки масалан мисли шумо таҷрибаи хеле зиёд доранд дар берун, яъне дар ошхонаҳои каси дигаре, дар ресторанҳо ғизо хӯрда метавонанд онҳо? Ман мерам, ман миллии ман чихам ки медонам дар Душанбе асосан қуртоб, шакароб мехӯрам. Не ғизои дигар ҳам ҳастанд, лекин калапоча. Дар як ҷой медонам ки ҳамонҷо ба як мерем калапоча тайёр мекунем. шумо аз он ҷо меред истеъмол мекунед? Бале. маъқул аст барои шумо? Маъқул. ғизое ҳаст ки масалан хоси фақат минтақаи суғдаст дар Душанбе нест? ҳаст ғизое ҳам ки? Ҳаст. Масалан чӣ? ҷаварӣ дар Душанбе Нест ба фикратон? нест. Шӯла мошак. Шӯла мошак, яъне чӣ аст? ин мошкичири ҳаст, ин мош бо гурунҷ. Но есть шӯла мошак, картошка, сабзи, пиёз ва пӯстдумба меандозам. Пӯстдумба. Яъне ки худи ҳамон равғани думба неву пӯсти он. Пӯсти думба. Пӯсти онро шумо тоза мекунед? Чӣ хел истифода мебаред баъд? майда карда ба ғизо Не, меандозед? вая тоза мекунам, алова месӯзонам ки ягон мӯяш намонад, намак карда овехта мемонад, хушк мекунам. Ош бо пӯстдумба мекушад дар хуҷанд. вақте хушк мекунанд аз он кам пора Кам ҳамин лайлича бо ин мебурам, мезирбонам ва як таъми аҷоиб мекард. ва ин чиз дар Душанбе нест? Нест, гуфта шундам ки нест. Нест. хуб, умедворам ки як рӯз шумо албатта дар Душанбе ҳамин ғизоро тайёр мекунед ва шояд дар кадом як минтақаҳои дигар ҳамин гуна аз равғани думба ва аз пӯсти он чизе шояд тайёр мекунанд. вале ба ҳар сурат ин рецепте аст ки шумо охирам дар ин минтақа зиёдтар тайёр мекунед. ягон манфиат дорад ин чиз? фоида дорад? барои киҳо асосан тайёр мекунанд ё кадом вақт тайёр мекунанд? шӯла мошак ин як намуди хӯроки анъанавии хуҷандӣ аст. дар бисёр оилаҳо ин баробари ки ош тайёр мекунед, шӯла мошакам тайёр мекунанд. ин охи ғизое ки барои меҳмонам тайёр мекунанд? барои меҳмонам тайёр. Лекин ман чанди бор шунидам ки насли ҳозира на он қадарам метавонад. барои он ки ман бисёр вақт ролик мекунам, менависам ки тарзи тайёр кардани шӯла мошакам нишон кунам. дар мавриди баргардем ба мавзӯи озмунҳо, шумо чанд таша гуфтед ки иштирок карден кадбонӯи сол ва дар Русия ҳам ба фикрам ки кадом як ҷоиза ҳам доштед, не? бале, ҳамин сол дар Русия ано Евразия эълон карданд ки мобайни 27 давлат 15 номинация буд ва дар яке аз номинацияҳо общественное признание ман пешниҳод кардам. эътирофи ҷомеа, эътирофи умум. мени шумо онҷо ғолиб омадед, ғолиби номинация ва якум ҷо гирифтем. чӣ пухтед онҷо? ҳеҷ пухтигиҳомо не, онҷо аз рӯи сайфи иҷтимоӣ бо корҳоямо, чунки ман бо туристо кор мекунам, барои туристо мастер класс мегузаронам, ман ҳаракат мекунам анъанаи миллии мо ба ҷаҳон нишон диҳам. буданд ҳолатое ки кадом як ғизои шумо тайёр кардин, сайёҳо ҳайрон шуданд, рецепти онро навиштанд, аз шумо гирифтанд? Чӣ ғизо буданд? ҳозир як кори аҷоиб шуд. сиёалаф тарафи ҷануб ба тайёр мекунам. бале. хуҷанд ба ҳамин охирин 5-6 сол хато накунам омадагӣ рости гап. ва ғизои бисёр фоидаовар аст. бале, форум шуд 70 туристо буданд. ва шавҳари ман мастер класс тарзи ош тайёркунӣ ва танӯр ба нон буд. баъд гуфтанд ки бит манам як чӣ гузарона, чӣ мегӯ сиёлаф. анамун ман сиёлафа тайёр кардам, гирду атрофи ман истодиям. дунгано буд, қирғизистон. спор шуд, китайцо буд, сиёлафа мебинад, мегӯяд ки ин ҷусай мегӯяд. русон мегӯяд ки ва чиримша мегӯяд. ва ҳар кас фикр мекард ки растании минтақаи худашон аст. бале, ман гуфтам ин растанӣ танҳо дар тоҷикистон. ӯзбекҳо гуфтанд ки ин мадор алаф. не, ман ҳамин қад спор кардам ва он то нишон додам, ёдаш аст гуфтам. шумо медонед ин танҳо дар тоҷикистон. ва як деги 25 литраро тайёр кардем. оно баъде ки хӯрдан ба фикрам дигар расо хӯрданду пагоҳ бо заказ кардам. барои ваҳон як чизи аҷоиб буд.
вахарам ин ғизоест ки ҳам манфиат дорад ва ҳам тавре гуфтан ёд дорад. лаҳози ҳамин норасоии витаминҳо шумо ҳам эҳсос мекунед ки хеле зиёд аст ва махсусан нарасидани ёд боиси он мешавад ки занҳо бемор шаванд, бемориҳои ҷоғару кадом як бемории дигар пайдо мешавад, кӯдакон масалан рушд накунанд. шумо ҳам ҳамчина ҳис мекунед ки вақтҳои охир мо ба ғизоҳои камакак бегона бештар рӯ меорем. шояд сабаби норасоии витаминам ҳамин бошад. бале фастфуд. фастфуд, ғизоҳои нимтайёр. Да, ман худам қобил ҳастам ки ҳам барои 6 навера дорам, намехоҳам ки мо фастфуд хӯрам. бовар мекунед бе ҳамин ҷаззая шумо дар хурдӣ мехӯрдед. ин бисёр чизи аҷоиб аст. мо бояд аст ки камакак нон ва дар даруни нон ҳамон ҷаззара гузошта ва ин беҳтарин ғизо буд ки оли мо чандин сол аст ина нахӯрдем рости гап ва хеле пазмон ҳам шудем ин чизро ва фикр мекунем ки як рӯз албатта ина бояд таҷриба кард. дар мавриди шири модар чӣ таъкид мекунед ба келинҳо, ба духтарҳо? ҳатман фикри ман кӯдак то 2-2 солагиша бояд бо шири модар таъмин бошад. ва оли занҳои мо ҳамин тартиба риоя мекунанд духтарон ба фикри шумо? духтарои ман келинои ман риоя мекунанд, дигаро намедонам. ҳам то аз назари тиббӣ гиред дига иммунитети бача бақувват мешавад якумаш ки дуюмаш ки бо модар кӯдак саъймаш киди экономически ин аз нигоҳи иқтисодӣ аз нигоҳи иқтисодӣ смес мехӯри ва фалон пул як банка смес 3-4 рӯз мерасад. беҳтар ғизоата нақс кун модар, шират нақс шавад, кӯдакат ором. яъне барои модар ҳам ғизои ҳамин гуна табиӣ бисёр муҳим аст. бале то шираш босифат шавад. бале баъзеҳо мегӯянд ки ош вазнин асту занҳои бечора баъзешон то намедонам яксолагии кӯдакашона фақат тухмбирён мехӯранд бечора. тухмбирён бо равғани зағир. ана ин ҳозира ақидаҳо пештара чӣ хел буд? хушдомано келино ба атола тайёр мекунанд. атола тарафои ҷануба намедонам, тарафи мо ба ин ордбирён бо равғани думба. ана муна баъди таваллуд ҳатман замин таваллудкарди мехӯрд. хуб ҳамин равғани думба масалан гӯшти гӯсфанд то кадом андоза ба сеҳатӣ ба назари шумо фоида дорад? баъзеҳо мегӯянд ки фишори маро баланд мекунад ва аслан истеъмол намекунанд, аммо мебинем ки дар суғд мардум аз кӯдакӣ хеле зиёд ин чиро истеъмол мекунанд, ҳатто дар отала низ бале мо бо ин калон шудагӣ мо бе ин наметавонем. мисол атарфи россия биёд ман наметавонад бисёр хӯрда. мо ҳамин муҳит ба калон шудагӣ мо бе ин бе гӯшти гӯсфанд наметавонем. ва ин ба фикратон ки барои кӯдакон фоида дорад? бале албатта. анамун ман гуфтам ки неварам ҷаза мехӯрам чунки адат кардагӣ ҳамаш. ҳозирао баъзеҳош ба ҷазагӯ одами калон ҷазагӯ афтиша туруш мекунад. намехоҳад. хуб вақте ки гӯшта камакак тафт додем бенамак ё ки намак мезанем? ҳозир акун пиёза андохтам баъд баъд намак мекунем. камтар намак ва қаламфур метавонем мурча андохта. яъне ки пештар аз он ки дар дохили каду бигирем аввал бояд камакак тайёр кунем, не? да чаро дар дохили каду тайёр накарда намегузорем? барое ки ман як вақт дида будам ки ҳамин гуна гӯштро дар кадум хел мечинанд мисли он ки мо дамлама тайёр мекунем. гӯшта хом бе он ки масалан дар тафтон сурх кунанд ҳаминҷа гузошта буданд. не пухтанаш қиин мешавад. ина ҳоҷати рӯз кардан не. ман мегӯям пухтанаш осон не. бояд мо камтар тафтем тезтар мепазад ва чандин қа ки дарунаш ба рӯған бисёр шуд ҳамин қа тезтар мепазад. бале каду тахминан дар дохили тафдон чанд соат меистад? аз 2 то 3 соат. аз 2 то 3 соат. бинандаи азиз, аз 2 то 3 соат шумо ҳамроҳи мо ҳастед ва барои ин шумо як чойи каводи талх дам кунед ва роҳаттар бишинед
ва ин барномаро тамошо кунед. Ин барнома ном дорад лаззати холи диёр ва аз гӯша ва канорҳои гуногуни Тоҷикистон баротон пешниҳод мешавад. Шумо барномаҳои моро аз Дарвоз, аз Хорух тамошо кардед ва имрӯз мо дар вилояти Суғд қарор дорем. Нигорахон Алимова, блогери беҳтарин, ошпази рақами 1 дар вилояти Суғд аз рӯи номинатсие ки инҷо баргузор шуда ва як бонуи ҳунарманд, бибии меҳрубон, модари меҳрубон барои мо ғизое тайёр карда истодааст бо каду ки инҷо ном дорад салакаду ва фикр мекунам ки шумо дар оғози барнома дидед ки мо донаҳои онро тоза кардем ва дохилашро акнун бо чӣ пур мекунем ҳоло хоҳед дид. Нигорахон, ман дидам ки шумо кадоме аз ҳамин адвияҳоро истифода бурдед ва инҷо як дунё ҳамин гуна иловаҳо ва адвияҳо, намудҳои гуногуни онҳо ҳастанд. Инро худатон махсус тайёр мекунед ё чӣ хел? Ва шишачҳои аҷоибам дорам буз. ин ба ман тӯҳфа шудагӣ. Ман приправа нагӯйдина. Ин специя, приправа, ин дар давохилаш намаку глутамат бошад. Яъне истифода намебаред? Истифода намебарам. Ман чизҳои табиӣ. Ин специя маводи махсусе ин қаламфури хушкшуда. Мисол якта бинедагар. Мана инаш чи аст? Ин мурчи сиёҳ. Мурчи сиёҳ. Хуб, барои мисол инаш Так, петрушка. Петрушка. Инаш шумо худатон тайёр мекунед? Ё ки махсус ҷо аст ки мехаред? Махсус ҷо аст ки ба ман тӯҳфа карданд, лекин аксария вақт донитон агар мо хайлаги худомо тайёр мекунем дар Суғд, ин бо райҳон. Баъд пудина худомо. Яъне ки мо аз ҳамин растаниҳое ки худамон дорем, ҳамин гуна чизҳоро тайёр карда метавонем дар шароити хона, не? Бале, метавонем. Масалан пеш бояд ин аст ки масалан барги пиёза хушк мекардан, кадом як гаштичу, кадом як ғизоҳои дигарро хушк мекардан ва зимистон болои шӯрбо мегузоштанд, бисёр тару тоза аҷоиб мешуд. Ва ҳоли мардум кам ҳавсала дорад ин чизҳоро тайёр кунанд, не? ҳоло ҳам ман ҳамин корро мекунам. Шумо тайёр мекунед? Бале, райҳон майда мекунем, қоқ мекунем, пудина, баъд шибит, укроп. Шибит. Яъне барои як ошпаз донистани намуди растаниҳо ва фоидаи онҳо бисёр муҳим аст? Бале. Шумо дар бораи растаниҳо маълумот доред, фоидаҳоша медонед? Медонам. Мисол ман ҳозир ҳаминҷоба мо силзирия андохтем. Дар дохил. Силзирия аксарияти одамо кор намефармад. Лекин ин бисёр чизи фоидаовар аст. Дар заминаи мо ҳам ҳаст, дар бозорҳои мо хеле зиёд аст, не? Тарафҳои ҷанубба ҳаст, тарафҳои моба кам. Камтар аст. Хуб, Нигорахон, шумо вақте ки ғизоро ҳозир мо мезирбонему тайёр мекунем, баъд дохили каду меандозед? Бале, ҳозир алка меандозем. Ним тайёр мекунем, баъд ним пас када. Чаро? Баъзеҳо масалан хом ҳамин кора мекунанд. Хом ман Шумо гуфтам гуфтед ки дер мепазад. дер мепазад. Мақсади мо 3 соат охир. акун хоҳед ки як чизе ба маззаш хӯред, як чизе бо ғизо хӯред, фоидаовар. Ҳамин камтар вақт ҷудо мекунем. Яъне ин ғизо барои ҷизбиз нест, барои ғизои сардастакӣ нест. Не, ин бо як ҳамин оилавишта, бо як рӯзи ҳаловат истироҳат бурда. аз саҳар сар карда. Не, охи ин воҳима. Ним соати на кор. Гуфтед ки 3 соат. Ха, ина бинед. Ним соат ба ҳамш тайёр кардӣ, духовка монде, дигар коротон намекунем. Бемало хотиратон ҷан ки бегоҳи рӯзда. Дар ҳарорати ҳозир мо албатта бинандаи азиз дар утоқи дигар мо албатта хоҳем гузашт ба назди тафдон ҳам меравем. Хуб, ва бояд гуфт ки ҳолатҳое мешавад ки дар ҳарорати чанд бояд гузорем ки насӯзад? 180 градус. 180 дараҷа. 3 соат 180 дараҷа. 2 соат 3 соат. Хеле дида меистем. Бинандаи азиз, мо ғизоро ним тайёр кардем, то охир тайёр нашудааст ва масалан ҳамин чизо инҷо қалафури булғорӣ аст, пиёз аст, гӯшти мурғ аст. Шумо метавонед дар ҷои гӯшти мурғ гӯштҳои дигарро ҳам истифода баред. Хуб, вале картошка нест инҷо. Кабачок аст, кадуча ҳаст ва бӯйш бисёр аҷоиб аст. Бинандаи азиз, ҳоли телевизион ба ин сатҳе нарасидааст ки бӯяш дар хонаи шумо паҳн бишавад ва фикр мекунам ки як рӯз албатта ҳамон лаҳза фаро хоҳад расид. Аммо ҳоло ине ки дар ин толор, дар ин ошхона як накҳати бисёр гуворои ҳамин ғизо аллакай ба машом мерасад ва тахмин мекунам ки инак як ғизои бисёр болаззат ҳам тайёр мешавад. Ва ин обашам бояд ҳатман илова кард. Обашам ҳатман боравам. Барои агар камакак зиёдтар биёд мисли ин алоҳида тайёр кардан мумкин аст, не?
ина агар камтар то охир пазан камтар соевый соус андозам як намуди хӯроки курица бошад по-китайски. аҷоиб мешавад. агар бохелам шумо зиёдтар тайёр кардем мисли он ки каду ё салакаду майдатар буд ё хурдтар буд шумо зиёд тайёр кардин метавонед барои ба он ғизое ки нимтайёре ки ҳаст камакак соуси илова мекунед аз соя ва мешавад як ғизои тайёри дигар яъне гӯшти мурғ бо сабзавот ин аллакай як ғизои дигар аст. бинандаи азиз ин ғизои ҳаштум аст ки мо дар бораи он суҳбат мекунем ва шумо дидед ки каду чӣ гуна бо фарга бо ин коғазҳои ки махсус барои ошхона ҳастанд печонида мешаванд. яъне гуфтед ки агар мо биҳиро тайёр кунем бо асал онро холӣ гузошта метавонем бе фарга. кадуро ҳам метавонем ки холӣ гузорем? не каду тез месӯзад чунки гӯш тез мепазад дурмаш хун мемонад. агар дар хӯр дар ҳамо алове ки дар танӯр аст гузорем бо ҳамин тартиб онам баскарам хушмазза мешавад ва дар тафлон ҳам албатта хуб меояд валекин агар шумо дар шароити хона дар деҳа тайёр мекунем дар танӯр мегузоред бозам хубтар. ва баъзеҳо нигорахон шумо эҳсос кардед шояд дар наворҳо ҳам дидаем ки масалан онҳо як чуқурӣ мекананд дар дохили ҳамон мегузоранд болоша боллои маҳкам мекунанд. ин гуна ҳолат ҳам ҳаст не? шумо ҳам ина таҷриба кардед? неозе не. бинандаи азиз баъди он ки мо кадуро бо фарга печонидем меравем ба ошхонаи дигар ба он ҷое ки тафдон ҳаст ва ин салакаду бо ғизоҳои дигаре ки дар дохили он ҳаст бояд 2.5-3 соат бояд тайёр шавад. рафтем. тафдонро ба 180 градус мемонем. ҳафтан бояд 180 дараҷа бошад. хуб бинандаи азиз вақте каду тайёр мешавад бо фарга бо ин коғази махсус печонида мешавад ва дар гармии 180 дараҷа ҳудуди 2.5-3 соат мо онро нигоҳ медорем ва умедворам ки як ғизои хушмазза пайдо мешавад. хуб шумо ҳам интизор бошед, умедворам ки баъдтар мо бармегардем ва вақте ки ин каду бо ҳама маҳсулоте ки дар дохилаш ҳаст тайёр мешавад ва умедворам ки як ғизои болаззатам пайдо мешавад. гармхонаҳо дар тоҷикистон бахши муҳими кишоварзӣ буда асосан барои парвариши помидор, бодиринг, кабудӣ ва растаниҳои ситрусӣ махсусан лимӯ истифода мешавад. дар ҷумҳурии мо гармхонаҳои муосир маъмуланд ки ҳосилнокиро дар фасли зимистон низ таъмин мекунанд. рушди гармхонаҳо ба амнияти озуқаворӣ ва содирот мусоидат мекунад. ҳадаф аз сохтани гармхона ин барои афзоиши растанӣ муҳайё намудани микроиқлим мебошад. микроиқлим махсусан дар минтақаҳои дорои иқлими сард барои фароҳам овардани сатҳи устувори намнокӣ, паноҳ аз шамол ва ҳароратҳои қулай хизмат мекунад. манфиатҳои гармхона асосан инҳоянд: имкони парвариши сабзавот, мева ва гулҳо дар тамоми сол, аз ҷумла дар фасли зимистон ва баҳор, ҳосили баланд, муҳофизат аз сармо, бод ва ҳашароти зараррасон, истифодаи самараноки замин. гармхонаҳо имкон медиҳанд ки аз як масоҳат чанд маротиба ҳосил гирифта шавад. сифати маҳсулот, назорати беҳтари шароит боиси парвариши маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тоза ва босифат мешавад. аз нигоҳи тиббӣ ҳам гармхонаҳо бо маҳсулоте ки тамоми сол он ҷо парвариш мешавад манфиатоваранд. барои рушди инсон, махсусан кӯдакон ва занон, қабули ғизои солим, тамоми сол бо витамину минералҳо таъмин будани организм ва гуногунрангии ғизо онҳо нақши муҳим доранд. маҳсулоти кишоварзие ки дар гармхонаҳо парвариш мешавад имкон медиҳад ки ҳамин мувозинат таъмин шавад. бинандаи азиз, мо кадуро бо ҷамъи маҳсулоте ки нимтайёр буд ва мо камакак онро сурх кардем дар равған ва ба дохили он гузоштем, дар тафдон гузоштем ва то тайёр шудани каду дар тафдон мо як хӯриши дигар тайёр мекунем якҷо бо нигорахона алимова, фудблогер ва нафаре ки бохӯнам ошпази бисёр хубам ҳастанд. мо чӣ хӯриш тайёр мекунем нигорахон?
дидам ки панире ки шумо инҷо барои бинандаҳо нишон додед онро пора кардед аллакай? бале ҳозир ин панирро зирбонда мегирем дар камтар рӯғани таф дода рӯғани бисёр не дар ин панир шумо аз шир истифода мебаред бояд чӣ истифода мебаред гуфтед ки то 3-4 моҳ тайёр мешавад амхел ин то 3-4 моҳ тайёр мешудагист вай дигар намуд ин намуде ки 2 моҳ вайрон намешавад ин сир танҳо барои зирбондан барои зирбондан ин як техника дорад техника закаливания мегӯяд дар оби гарм зардоби гарм сира мо закаливания мекунем аз оби хунук ба оби гарм меандозем барои он ки вақти зирбондан об нашавад як намуди панирҳо ҳаст ки гармӣ ва об мешавад бале ин ҳамин хел панир аст ки об намешавад ина дар гретсия кипр ҳамин мезирбонанд ё ин ки дар грил истифода мебаранд ин танҳо бо пудина пудина дар хуҷанд ягон каси дигар ҳам ҳамин гуна панирро бо пудина тайёр мекунад фақат шумо тайёр мекунед фақат ман тайёраша мебиёрану лекин дастакӣ бо баҳои табиӣ шири табиӣ танҳо ман мекунам ин шири чӣ истифода мешавад шири гов шири гов Бале. аз шири буз чӣ тайёр намешавад шири буз бисёр панирҳои хуб тайёр карда мешавад агар донедон шири буз лактоза надорад ва бисёр бо витамин худ барои кислои қанд фоидааш аст лекин нархшам гарон аст бале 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 хуб бинандаи азиз ана ҳамон панире ки нигорахон алимова гуфтанд ана ҳамин панир аст бо истифода аз пудина ва он чизе ки болояш мебинед ин пудина аст ва намак. онро бо як усули махсус тайёр мекунанд ва тавре ки инҷо як ишораам кардан аз оби хунук ба оби гарм аз оби гарм ба оби хунук ҳамин гуна тайёр мешавад ва ин чӣ гиёҳ аст ин гиёҳ руккола руккола қоқуф қоқуф ман ҳамин номи тоҷикиша намедонистам қоқуф аст ин қоқуф мислам ки як мо дар кӯдакимон он чӣ ки дар қоқуф аст онро пуф мекардем ҳамин чиз аст не не ин дигар чиз аст бутун тамоман дигар чиз аст ин дар бозор мешавад ё ки шумо аз куҷои ҷамъ мекунед дар бозори хуҷанд ҳамин солҳои охирин 1-2 сол шуд даромадагиш пайдо шудааст бале бисёри вақт дар ӯзбекистон дар ҷануб бисёр аст ман аксарти вақт аз душанбе гирифта мегӯям ва ин барои салат истифода мешавад ин бисёр витамин с дорад пиёз ҳатман бояд пиёзи сурх пиёзи бошад сурх пиёзи сурх агар донедон назар ба пиёзи сафед витамини бисёр дорад ва фоиди калон дорад бале ёди ман аст ки замони наврасиҳои мо кӯдакиҳои мо дар ҳоли сулфаи зиёд дар ҳоли масалан дарди гулӯ камакак пиёзи сурха бо равғани гӯсфанд таф медоданд ва онро истеъмол мекардед ва сулфатон ба қавле сари амон мешуд дигар тамом дигар шумо аз ин беморӣ мераҳидед хуб ва ҳоли ҳамин чиза тайёр мекунанд пиёзи сурха бо равғани гӯсфанд тафт метиҳанд таф медиҳанд ва я на танҳо хӯдан балки ҳамун равғана ба гулӯҳои бача месованд Аз берун? бале компресс мекунам хуб мо ин гиёҳа гирифтем бо як бор дигар номша гӯем чӣ руккола руккола Бале. ва пиёзи сурх ва помидорчаи хурдакакам Помидорча, ба он марҷа. илова мекунем хуб биёед дар мавриди гуногунрангии ғизоҳо суҳбат мекунем нигора хонум то кадом андоза ғизоҳои гуногун хӯрдан муҳим аст ва масалан шумо чӣ хел интихоб мекунед ки имрӯз чӣ пазед ва фардо чӣ пазед зеро ки бисёр занҳо аз хонаводаашон мепурсанд ки имрӯз чӣ тайёр кунам ва баъзан мебинем ки занҳо шикоят мекунанд ки намедонам чӣ тайёр кунам ман то кадом андоза ҳамин гуногунрангии ғизо барои сиҳатӣ муҳим аст муҳими калон дорад як рӯз мисол метонем гӯшти гӯсфанд хӯрем ва гоҳ метонем бо сабзавот ягон намуди рагу тайёр кунем гӯшти мурғ сабуктар гӯшти гов албатта моҳӣ дар бораи моҳӣ аз ёд набаровардан дар як ҳафта барои мисол аз нуқтаи назари шумо чанд бор бояд моҳӣ хӯрд ақаллан як бор бояд моҳӣ хӯрд ва моҳиҳо ҳам байни худашон доранд моҳие ки фоидаи зиёд дорад ва фоидаи кам дорад
бале. кадомои мисол тавсия медиҳед? минтай хек ва ҳо равғанаш кам, билокаш бисёр. Дар маҳаллаи мо сазан бисёр. Сом вай бисёртар равғанаш бисёр аст. барои хӯроки шом чӣ тавсия медиҳед шумо нигорахон? бисёриҳо хӯроки шом аслан намехӯранд ва ҷои он кадом як ҷурғот ё кадом як хӯришҳо мисли ҳамин истеъмол мекунанд ки ба саломатӣ манфиат дорад мегӯянд. шумо чӣ тавсия медиҳед барои ғизои шом? аз ғизоҳои миллии мо кадомаш барои шом бисёр мувофиқ аст? Акум гапа росташа гӯем, аксарти вақт ғизои шом мо хамирин аст. угро, лагмо, тушбера ё он ки туппа. Ин чиз гурехта намешад. яъне инҳо барои шом камакак вазнинтар ҳастанд? Вазнинтар ҳастанд. Барои ин заправка тайёр мекунем. мо ва камтар асал. камакак асалро мегирем. яъне ки бинандаи азиз, агар аҳамият дода бошед, асал агар ширин бошад, лимӯе ки инҷо омода кардан, ним лимӯ, ин аллакай турш аст. Туруш аст. ва гарчица намедонам шояд талхмаза аст. Тунди аст. ва ин чанд маззаи аҷоиб шуда ягон 4 намуди мазза. чӣ мешавад ба ин 4 намуди мазза? Як чизи аҷоиб мешад. шумо аз сари барнома бинам ҳеҷ кор накардосед. шумо гуфтед ки ман дар ошхона машғули кор шудани мардҳоро баъд мебинам. гуфтед барои ман дига як гапам бинамеисам узман шумо ба кори бисёр назиёд. занҳо аслан ҳамашон ҳамин гуна ҳастанд. онҳо ба гапашон намеистанд. аввал дар оғози барнома гуфтанд ки шумо ягон кор накунед ки ман гуфтанд мардҳоеро ки дар ошхона ягон кор мекунанд қадар хуш надорам. камтар равған меандозем. хуб, равғани зайтун, равғани зайтун, як қошуқ асал, ним қошуқ аз гарчица ва камакак равғани шояд як 70-50 грамм равғани зайтун ва як мурчи сиёҳ ёфта мегӯед шумо. мурчи сиёҳ. хуб, кадомаш мурчи сиёҳ аст? анакун бинед ки ҳама чизи камтар ин чи аст? мурчи сиёҳ. аз ҳама кам, барое ки шумо хеле зиёд истифода бале, мебаред. бисёртар Вохелам. истифода мебаред. хуб, агар мутахассис набошед, бинандаи азиз, намедонед ки масалан дар ин қутичаҳо чӣ намуди иловаҳову спесияҳову адвияҳову ин чизо вуҷуд доранд. хуб, мурчи сиёҳро ман бояд камакак кобам. вохелам, ҳамин гуна як асбоби мусиқӣ ҳам ҳаст. ман дар кадом як намоишам дидам. ине ки ҳаминтар бозӣ мекунанд ва ин як садои хушам медиҳад. хуб, маълум мешавад ки дар ошпазӣ ҳам ҳамин гуна чизе ба асбоби мусиқӣ монанд ҳаст. бинандаи азиз, як хӯришам тайёр шуд ва дар ин фосила фикр мекунам ки кадуам омода шуд. не кадуро мо меорем ва баъд шумо давоми онро хоҳед дид ки чӣ гуна он хушмазза тайёр шудааст. рафтем. хуб, бинандаи азиз, фурсате ки каду бояд тайёр мешуд аллакай гузашт ва мо ин кадуро акнун аз ин тафдон берун мекунем. ана он ғизои солим, ана он ғизои хушмазза ва баъди чанд сония мо ин фаргаро мекушем ва шумо албатта хоҳед дид ки чӣ тайёр шудааст. маравад. гарм. рафтем. бинандаи азиз, аз ин дигар лаҳзаи хуб буда наметавонад, чун каду бисёр хушмазза, фоидаовар, бо маҳсулоти дохилаш аллакай омода аст ва инҷо хӯриш низ ҳамчунин. мекушоем 2.5 то 3 соат ва мо маҳсулоте ки дар дохил гузоштаем, гӯшти мурғу, хуб кадучаву боз ғизоҳои дигар, онро мо нимтайёр кардем ва баъд дохили ин каду гузоштем. инро пора мекунем мисли бале, худаш ҷудо шудагӣ аст. не хуб, агар шумо дар хона
2 4 6 8 10 нафар ҳам бошед як пораи аз ин каду барои шумо мерасад ва агар 10 нафар меҳмон ҳам дошта бошед фикр мекунам барои онҳо як ҳисса бисёр аҷоибам ҳаст. ва дар дохили он ҳама чӣ ҳаст. фикр мекунам ки ғизое ки мо метавонем ба ин ягон хел масалан равғани дигар боз илова кунем вақте ки тайёр шуд ё не? қаймоқ метавонем. Қаймоқ метавонем илова кунем ба ин. ва шумо дар мавриди каду бо қаймоқ ҳам гуфта будед. мешавад ки ҳамина дар дохил қаймоқ илова кунем, яъне баъди тайёр шудан, не пеш аз тайёр шудан. як рецепт ҳаст бо гӯшти гӯспанд, қаймоқ, пиёз ва картошка. мо инҷо картошка наандохтем ба хотире ки дер мепазад барои ҳамин. ҳам дер мепазад, лекин вай кадуи дар деги манту мепазем. дар буғ. дар буғ. ин таврам мумкин аст. ин рецепти даҳум аст. бинадои азиз ки мо барои шумо гуфта истодаем каду дар буғ. Он мантупазаке ки шумо дар хона дорен бо истифодаи он об буғи об ин кадуро тайёр мекунад ва дар он мо баъзе чӣ гуфтед мегирем дар каду картошка, қаймоқ, зира, гӯшти гӯсфанд ва мешавад як ғизои бисёр аҷоиб. хуб бинадои азиз, мо аз хӯриш шурӯъ мекунем. аз хӯриш камакак панир ё сир дорад ва ин бисёр аҷоиб аст. камтар сахттар аст некил нигорахон не? ёки ин бояд ам хел бошад? ин бояд камакак ба назарам ки биёд ин хел мекунем. бале ҳозир мо мечашем якҷоя бо шумо албатта. ё шумо аввал интизор мешавед як 15 дақиқа ки бо ман ягон ҳодиса рух надод баъд мечашед. нағз бухӯрам. панир медонӣ ба чӣ монанд аст? ба бухӯрам маззаи таъман аҷоиб дорад. пудина. бӯи пудина ҳам аст, бӯи ним алафҳое ки инҷо ҳастанд ва як маззаи таъман ғайриоддӣ ки ина пеш аз ғизо хӯрдан мумкин аст, якҷоя бо ғизоҳои дигар хӯрдан мумкин аст. пеш аз ғизо ва барои ғизои шомам ба фикрам як чизи бисёр фоидаовар мешавад. худато барои чӣ намечашед? бинадои азиз, маззаи онро гуфта мешавад, аммо умедворам ки шумо ба хотири он ки худатон эҳсос кунед ва таҷриба кунед ин кадуро бо тарзи таҳияе ки нигорахон алимова гуфтанд дар хона худатон метавонед барои фарзандҳо, барои набераҳо тайёр кунед ва як ғизои бисёр солим. он қадар қимат ҳам нест. не он қадар қимат ва одамое ҳастанд ки ба каду хушошон нест, хуш надоранд. лекин ман тавсия мекунам як бор тайёр кунед. бо ин тартиб агар тайёр кунед албатта шумо истеъмол мекунед. воқеан. хуб, мо қариб ки дар бораи ҳама чӣ гуфтем, дар бораи ғизои солим, дар бораи табиати зебои Тоҷикистон, дар бораи ҳунармандии намедонам мардуми мо, дар бораи ғолиби чандин озмунҳо будани Нигорахон Алимова ва умедвор ҳастам ки бисёр ҷолиб буд. агар кадом як ҳарфи гуфтанӣ барои бинандаҳо, барои мухлисони худатон дошта бошед, марамат. ман хеле хурсанд ҳастам ки шумо ташриф овардед ба кошонаи ман. бисёр як барномаи хуб ташкил кардедтон ки аз ҳар як манзили Тоҷикистон як намуди хӯрок тайёр мекунем. мо бояд пешравии анъанаи миллии худамро барем. бояд насли навҷавонҳо донад ки аз ёд набароранд ки фастфуд кади рӯзашон нагузарад. ин бояд аз байн наравад. ғизои пурсолим, хӯрокҳои миллии ани худамон. шумо раҳмати калом. ташаккур мегӯям. шумо чандин ғизоро гуфтед ва ваъдаам кардед ки ба душанбе ки омадед албатта тайёр мекунед он ғизоро. бале, дар душанбе чандин кас пойдоз шояд моша ки дастунбадор ва ҳатман дар студии шумо мекунем. албатта умедворам ки мо интизор мешавем ва ин чиза шояд сабт ҳам мекунем, зеро ки ин бисёр муҳим низ
ҳаст. Хуб, ва ман барои шумо муваффақият, комёбӣ ва барор орзу мекунам. Бинандаи азиз, дигар хел будан наметавонад ва умедвор ҳастам ки шумо ба духтаронатон тавре ки Нигорахон Алимова гуфтанд, аввалтар аз ҳама ҳунари пухтупаза ёд медиҳед ва хуб, мардҳо ҳамагӣ ғизои солим, ғизои хуба хуш доранд ва ин ғизо барои кӯдакони шумо, барои инкишофи кӯдакони шумо, барои устувор шудани буняи онҳо, иммунитети онҳо бисёр муҳим аст ва муфид аст. Барои кӯдаконатон аввалтар аз ҳама то дусолагӣ ҳатман шири модарро пешниҳод кунед. Яъне модарон бояд ба кӯдаконашон то дусолагӣ шир бидиҳанд ва баъдтар оҳиста оҳиста ба ғизоҳои табиӣ, ба ғизоҳои солим, мева, сабзавот ва ғизоҳои дигар рӯ биёред ва барои кӯдаконатон аз ин ғизоҳо тайёр кунед. Дастурамалҳои махсус барои ин чиз вуҷуд дорад, шумо онҳоро албатта пайдо кунед. Ва табиати зебои Тоҷикистон бо бештар аз 300 рӯзи офтобӣ анамин гуна меваву сабзавотро барои шумо пешниҳод мекунад, то шумо аз он нӯши ҷон кунед ва нерӯ бигиред ва аз ин кишвар, аз ин диёр, аз ин ватан шукргузорӣ кунед. Лаззати хони диёр ном дошт ин барнома. Барои шумо Саймона изҳори сипос мекунам ва умедвор ҳастам ки шумо на як бору дубор боз лаззати ғизоҳои Тоҷикистонро барои мардуми дунё пешниҳод мекунед. Зинда бошед. Хуб, Нигорахон Алимова фудблогер ва ошпаз, як зан, модар, биби дар меҳмонии мо буданд ва ин барнома аз шаҳри Хуҷанди Бостонӣ бароятон пешниҳод гашт. Субҳон Ҷалилов будам. Хайр, мо нав шурӯъ мекунем. Ба хӯрдан. Иштеъсоф.